ассалому алайкум бародарон ва тамошобинони азизу гиромие ки айни ҳол ҳамин ролики маро тамошо карда истодаед. Бародарои азиз, имрӯз ба омӯзонидани яке аз забонҳои барномасозии дигар шурӯъ кардам ки ман танҳо дар рӯзҳои сешанбе ҳамин забона видеоша дар канали худам мепартоям. ба касе ки дар кор бошад дар омада марҳамат гирад, омӯзад, хонад. шояд ҳамин сабаб аз тарафи мо ба шумо ягон кӯмаке расад. хуб, ин забони яке аз забонҳои пешрафтаи забони барномасозӣ мебошад ки ҳоло ҳам аз муд нарафтааст ва бисёри мутахассисони барномасоз дар ҳамин забон барнома месозанд. Ин забони пешрафтаи барномасозӣ забони Java мебошад. дар ин мавзӯъ, яъне дар ин дарс дар бораи муқаддима, таърих ва манфиатҳои забони Java сухан меронем. хуб, таърихи забони Java. забони барномасозии Java моҳи июни соли 1991 аз тарафи Ҷеймс Гослинг пешниҳоди ҳаводорон карда шуд. забони мазкур то соли 1995 номи окро дошт ва 23 майи худи ҳамон сол ҳамчун Green номгузорӣ карда шуд. 23 майи соли 1995 пас аз он ки Sun Microsystems аввалин татбиқашро пешниҳод кард, он ҳамчун Java 1.0 номгузорӣ карда шуд. 13 январи соли 2006 Sun Microsystems аксарияти онро тибқи шартҳои иҷозатномаи умумии ҷамъиятии GNU ҳамчун нармафзори озод ва кушодаасос баровард. фоидаҳои Java ҳамчун забони барномасозӣ. якум, ба объект нигаронида шуда мебошад. дар Java ҳама чиз объект аст. васъкунакро ба осонӣ дароз кардан мумкин аст, зеро он ба модели объект асос ёфтааст. дуюм, платформаи мустақил аст. бархилофи бисёр забонҳои дигар аз ҷумла C ва C++, Java вақте ки эҷод шуд, на дар платформаи мошинӣ мушаххас, балки дар бейткоди мустақили платформа тартиб дода шудааст. ин бейткод тавассути интернет паҳн карда мешавад ва онро Java Virtual Machine, яъне JVM, ки ҳоло дар он кор мекунад, истифода мебаранд. сеюм, Java содда мебошад. раванди таълим ва шиносоӣ бо забони барномасозӣ оддӣ боқӣ мемонад. агар шумо мафҳуми оддии барномасозӣ ба объект нигаронидашударо дарк кунед, пас омӯхтани он бароятон осон мегардад. чорум, устувор мебошад. кӯшишҳо барои бартараф кардани хатогиҳо дар ҳолатҳои гуногун бо таваҷҷӯҳи асосӣ ба тартиб додани вақт, тафтиши хато ва санҷиши вақти кор. мултитерайдинг. панҷумаш, яъне мултитерайдинг. бо ин функсия шумо метавонед барномаҳоеро нависед ки дар як вақт бисёр вазифаҳоро иҷро карда метавонанд. шашум, динамикӣ. забони Java нисбат ба C ва C++ динамикӣ ҳисобида мешавад, зеро он барои мутобиқ шудан ба шароити тағйирёбанда пешбинӣ шудааст. барномаҳо метавонанд миқдори зиёди маълумотро дар вақти кор иҷро кунанд, ки барои тасдиқ ва иҷозати дастрасӣ ба объектҳо дар вақти кор истифода мешаванд. асбобҳое ки барои дар Java кор кардан ба шумо лозиманд. барои дар забони барномасозии Java кор кардан ба шумо як компютери 200 MHz Pentium лозим аст, ки ҳадди ақал 60 мегабит RAM бошад. ба нафароне ки ба чунин асбоб низ дастрасӣ надоранд, яъне ин ки компютер надоранд, ман дар ҳамин канал омӯзиши Java-ро тариқи телефонҳои мобилӣ низ ба роҳ мемонам. ҳатман дилхоҳ смартфони дастатон вақти метавонед барномаҳои на он қадар калони Java-ро дар консолни экран ҳал кунед. яъне ҳамин корҳое ки мо дар ҳамин мавзӯъ бо ёрии компютер иҷро мекунем, шумо низ метавонед бо тариқи телефонатон иҷро кунед.
خب برادرای عزیز، این بود درس یکمی ما در زبان برنامه‌سازی جاوا. با کانال ما باشید، در کانال ما پادپیساتسیا کنید تا از ویدیوهای نو به نو ما با خبر شوید. هر هفته روز سه‌شنبه در همین کانال با کسانی که به زبان برنامه‌سازی جاوا شوق دارند منتظر ویدیوهای نو شوید. من حتما حرکت کرده یا روز سه‌شنبه یا چهارشنبه شبش حتما ویدیو رو در همین کانال میگذارم. خیر برادرای عزیز، تا درس‌های آینده.